ассалому алайкум бинандагони азиз. имрӯз ҳамроҳи як бародармон ки замбурпарваре замбурашро тамошо кунем. шумо ҳам тамошо кунед. замбури бисёр дора ва барои дастрас кардани пакети замбур метавонед ки ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. ин ҳамин бародар замбурбонай фарқ надорад ки 100 та кора ё ки 1000 та то 5000 пакета мега ки таъмин карда метавонам. то 5000 пакета касере ки дар кораи марҳамат замбури хуб, замбури каракарпатам дора, дигаршам дора, тоҷикишам дора. барои дастрас кардани замбур да ҳамин номро занг бизанед бародари азиз. мо ҳам мақсади дастрас кардани ҳамин одам дорем. азишам суҳбат шудем, гуфт ки ҳамин хел ина бародари азиз замбураша тамошо кардем. замбуршам замбури хубай. хай замбур камбудӣ надора, камбудӣ дар соҳиби замбурай. вақте ки замбурат мурд, айби замбур нест, айби соҳибша ки нигаҳаш накард. и солҳои саюз ё ки пешаи саюз нест ки ҳеҷ кас дар ягон ҷо дору назана. ҳозир дар ҳамаи кор дору мезанад. медонед ки дар ҳаво барои нафаскашиам дору мезанад, дар алафам, дар ҳамаи чӣ дору мезанад. ин дору оқибат шикистани ҳамин замбур ҳамин дигар. ба ҳамин хотир замбура бояд нигаҳ кунед ки намра. ина маткашам диде, маткаш дар тор сараш фонарик дора. шӯхӣ кардам бародар азиз. дар камераам хеле рӯшанӣ мекунам, хеле ранг дора. ина бародар азиз, касере ки дар кор бисёре мепарсиданд бародаро ки кит дора, айҷо бигирем замбур чӣ хеле вазъият. ина замбури бақувват, замбури хуб. марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. иншоалло ки хафа намешед. барои нархаш бародари азиз ба ҳамин шахс ба худаш қатъӣ суҳбат кунед, чақчақ кунед. нархшам диде, ина маткаи дигариш матко торои сарш савзай фонарик дора. барои нархаш бародаро қатъӣ ҳамин одам қатъӣ худаш суҳбат кунед ки дар байни мо ягон ихтилоф нашавад ки мо нарх бигем шумо арзунтар бигиред ё ки мо қиматтар бигирем ай шумо баъд арзунтар тубед. ба ҳамин хотир ба соҳиби замбур чақчақ кунед. номаш акай мирзо. марҳамат, занг бизанед. зинда боше, саломат боше. хайр, тамошо кунед, нигаҳ кунед ки дар болои замбур барои гарм кардан тёпли пол мондагиай. тёпли пол мондагие ки замбур гарм зимистон чӣ хел гум хинак нахра, ай хинаки бисёрш мемра. ин мардак тёпли пол мондагиай. яъне ки замбурбунай ва меҳнат мекуна. боз ҳам мегӯм бародари азиз, марҳамат, касере ки пакет дар корай то 5000 пакета метавонед ки занг бизанед ба ҳамин бародар. мирзо ном дора, номерош ҳастанд. дар тамос чӣ чақчақ кунед, нарха тоғрӣ кунед ба бигиред. зиндаву саломат бошед. дар амони аллоҳ. то боздид.